вақте ки ту омадӣ дар донишгоҳ таҳсил кардӣ, мана аллакай сеюм курс ҳастӣ, меравӣ ба деҳа чӣ хел аст назари атрофиён? Чӣ гуна шуд? Ҳамсоягон ё ин ки ҳамсинфонат падару модарашон чӣ хел ақида доранд акнун? ҳамсинфонам рости мегӯянд, ҳоло ҳам мегуфтанд пеш, ҳозирам мегӯянд ки Қурбонбибӣ кошке ки мо ранги ту дохил мешудему мехондем. Падари ҳамсинфонам мегӯянд ки раҳмат Қурбонбибӣ ту рафта хондӣ. давоми 30 соли соҳибистиқлолӣ дар Тоҷикистон шароиту имконият барои таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон фароҳам оварда шудааст. Садҳо мактабҳои нав бунёду бо таҷҳизоти замонавӣ таъмин гардиданд. Аммо то кунун назари ҷомеа барои идомаи таҳсили писарону духтарон дар макотиби олӣ якранг боқӣ мемонад. яъне дар аксар маврид волидон ё шахсони калонсол таҳсил дар донишгоҳҳоро ба писарон авлавият медиҳанду ба духтарон монеа пеш меоранд. ин ихтилофот дар минтақаҳои дурдасти кишвар бештар ба назар мерасанд. салом, бо шумо ҳастам Фаридун Холбоев, журналисти лоиҳаи Зира Медиа, ва ин нашри навбатии подкасти Маро бишунав аст. дар нашри навбатии подкасти мо Қурбонбибӣ Холназарова, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон иштирок дорад. ӯ ягона духтаре аст, ки аз як деҳаи дурдасти ноҳияи Лахш дар шаҳр таҳсил мекунад ва ин ҳам бошад тариқи квотаи президентӣ. мақсади даъвати Қурбонбибӣ барои суҳбат дар он аст, ки бифаҳмем то ба шаҳр омадан ва идомаи таҳсил дар донишгоҳ бо чӣ гуна бархурдҳо рӯбарӯ шудааст. то кадом андоза ихтилофи назар байни наслҳо дар самти таҳсили духтарон вуҷуд дорад? барои чӣ дар минтақаҳои дурдаст аксар вақт монеаи таҳсили духтарон мешаванд? идома надодани таҳсили духтарон хоҳиши худи онҳо аст ва ё набудани маблағу шароити мусоид? ба ин ва дигар суолҳо нашри навбатии подкасти мо посух хоҳад гуфт. Қурбонбибӣ, шуморо хушомадед мегӯем ба подкасти мо. мегуфтед деҳаатон дар кадом минтақаи ноҳияи Лахш ҷойгир аст ва айёми кӯдакӣ дар деҳа чӣ гуна супарӣ шудааст? аввало ман салому дуруди бепоёни худро ба ин студия мерасонам. ман Холназарова Қурбонбибӣ, донишҷӯи курси 3 Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон мебошам. деҳаи мо ном дорад деҳаи Обчака, дар минтақаи ноҳияи Лахш ҷойгир аст. деҳаи мо бисёр манзараи хуб дорад. чӣ он ҷиҳати бадӣ ё ҷиҳати хубие ки дорад, ҳама ватанашро дӯст медорад, барои ҳама ватанаш азиз аст. ман ки дар шаҳр ҳам хонам рӯзе мешавад ки манам гоҳ-гоҳ ватанамро ёд мекунам. баъдан айёми деҳа, дар айёми кӯдакии ман дар деҳа, ман рости дар деҳа то синфи 9 дар деҳаи худамон будам. аввал мактаби мо то синфи 4 буд. ҳангоме ки бародарам аз ман 2 сол калон буд. ҳангоме ки бародарам ба синфи 5 гузаштанд, дар деҳаи мо мактаб набуд. баъдан ваё рафта синфи 6-7ро дар минтақа, яъне дар ноҳия давом доданд. баъдан ман вақте ки синфи 4ро тамом кардам, баъдан хушбахтона аз тарафи ноҳияам, аз тарафи раиси ноҳия муҳтарам Умедхоҷаи Зоир, мактаби мо 9 сола гардид. баъдан ман дар деҳамон то синфи 9 таҳсил намудам. баъдан ҳангоме ки синфи 6 будам, тақрибан синфи 6 будам, бисёр ба деҳамон бисёр ба минтақа мерафтам ба ҳамроҳии падарам, ба хонаи холам мерафтам. бисёртар баъдан холам мегуфтанд ки Қурбонбибӣ омада дар ҳамин мақсад дар ҳамин хонаи мо омада исту дар ҳамин ҷо дар мактаб хон. ростӣ инҷо ҷои таъриф нест. баъдан аз директори мактаби мо иҷозат надоданд. гуфтанд ягона шахсе ки ҳаст Қурбонбибӣ бисёртар дар озмунҳо, дар дигар чизҳо Қурбонбибӣ мақсад иштирок мекунад. ин ки равад мақсад дигар кида дар чӣ озмунҳо иштирок мекунад, гуфта иҷозат надоданд. ростӣ ман худам ҳам рости гап намехостам. мехостам ки аввал чизе ҳаст нест, ман бояд то синфи 9 дар назди падару модарам бошам, мактабро то синфи 9 хатм кунам. баъдан
баъдан мактаб кушода шуд. Бародарам низ омада дар синфи шашум ҳафтумро дар деҳаи худамон давом медоданд. Хай ростӣ айёми кӯтакӣ дугонаҳоам зиёд доштем. Бо дугонаҳоям бозӣ мекардем, ба мактаб якҷоя мерафтем. Рости гап бисёртар ман бо ҳамроҳии бародарам дар айёми кӯтакиро гузарондагӣ будам. ба мактаб мерафтем, аз мактаб якҷоя меомадем. Баъдан ҳавлӣ доштем. ҳавлимон аз хонамон камтар дуртар буд. Баъдан падарам мегуфтанд ки ҳангоме ки аз мактаб омаден, рафта ҳавлиро хабар гирен. ҳавлӣ дуртар буд, баъд гирду атрофашам кушода буд, маҳкам набуд. Баъдан гов молои бегона. ҳавлӣ яъне боғчаи алоҳида доштем? Дашт гӯя мешавад. Дашти алоҳидаҳо доштем. Баъд гирду атрофи вай кушода буд, маҳкам набуд, барое ки дигар молгоҳҳои бегона омада онҷо онро мехӯрданд. Барое ки мо тобистон онро дарав карда барои гомоли зимистона захира мекардем. Ба ҳамин хотир бо бародаромон якҷоя рафта онро хабар мегирифтем. Шӯхӣ кунон, бозӣ кунон, даст ба даст якҷоя мерафтем. Баъдан баҳор мешуд. Дар деҳаи мо бисёртар баҳор, ров шундагӣ бошен, ров, зелол, хеле чизҳо бисёртар меброяд. Ров, зелол, чукури, торон бисёртар яъне гиёҳи шифобахш. Бале, мебарояд. Баъдан мо гомо ки доштем, ҳамроҳи акам якҷоя рафта онҳоро дар саҳро мемондему. Он чиз бисёртар ров гӯем агар бисёртар дар ҷои рег мешавад. Баъдан бо ҳамроҳи бародарам намак бурда якҷоя шишта рӯзе мешуд ки якҷоя шишта онҷо мехӯрдем, ё ин ки рӯзе мешуд ки чида оварда дар хона бо ҳамроҳи волидайн мехӯрдем. Баъдан тобистон мешуд. Бо ҳамроҳи бародарам, падарам, додари хурдиам дорам, ҳозир дар синфи 9 таҳсил мекунад. Он вақт хурдакак буд, мактаб намехонд. Баъдан якҷоя мерафтем ба саҳро алаф медаравидем барои захираи зимистон гӯем. яъне ҳаёти шумо дар деҳа чун деҳотиҳо дигарон айнан ҳам хел гузаштааст. Хуб, боре ҳам шудааст ки барои аз худ кардани дониш касе туро маҷбур карда бошад? Не, ростӣ маро ҳеҷ кас маҷбур накардааст барои хондан. Агар ҷавоне ки хоҳ духтар бошад, хоҳ писар бошад, худашро агар хондан худ хоҳиш дошта бошад, ҳеҷ кас вайро маҷбур намекунад. Ростӣ маро падару модарам ягон маротибае нашудааст ки гуфта бошад ки Қурбонбебӣ ту рафта дарс тайёр кун. Хай бисёртар падарам мехостанд ки ман забонро бисёртар аз худ кунам, ё забони русӣ ё забони англисиро бисёртар аз худ кунам. Аз ҳамин хотир хай ҳозир гӯем, ҳозир ҳами Тоҷикистон умуман забонро аз худ кардан бисёр хуб аст. Ҳама таъкид мекунанд ки дар донишгоҳам, дар мактабам умуман бошад, ҳама кас мегӯянд ки забонро аз худ кардан хуб аст. Мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳондонист. Ба ҳамин хотир падарам бисёртар маро маҷбур мекарданд ки забонро аз худ кунам. Ростӣ не, маро ҳеҷ вақт маҷбур накардан. Боз набарод ман бисёр дарс мехондам. Ман бениҳоят бисёр дарс мехондам. Рӯзе мешуд ки падару модарам мегуфтанд ки Қурбонбебӣ дарсам мақсад ки ба эбаш будагист, вақти худашро дорад, дигар нахоҳ ки ҳами 10-15 соат ту рафта дарс хонӣ. Ман баъдан як ҳуҷраи хурдакак доштем, ҷои дарс тайёр кардани ман буд. Онҷо компютер мондагӣ буд, дигар чизҳо. Бародарам ҳам гоҳ-гоҳ онҷо дар назди компютер шуда кор мекард. Баъдан ман ҳар бегоҳи соати 6 бошад ё ки 7 бошад дар омада бисёр вақт соати 8 коромонро тайёр мекардем. Баъд омада дарс мехондем. Баъдан дар ҳуҷра медаромадам. Рости дарро аз дарун қулф мекардам ки ҳеҷ кас маро ғам натиҳад. Дар омада дарс мехондам. Баъдан вақти хӯрдан мешуд, баъдан модарам, апам бисёр зора мекарданд ки Қурбонбебӣ омада ягон чиз хӯр, охир баъдан рафта дарс тайёр кун. ҳеҷ ки нахӯрӣ дар калад ҳеҷ чи намедарояд. Ростӣ ман то дарс тайёр накунам аз гӯям ягон чиз намегузашт. Ҳатто вақте ки устодон мо да ягон чӣ медоданд, ман дугона доштам, аз ман 1 сол калон буд. Вай синфи 9 мехонд, ман 8 мехондам. Мо бисёртар бениҳоят кӯшиш мекардем ки устод ягон вазифа медоданд, мо кӯшиш мекардем ки аз он зиёдтар аз худ кунем. Мо кӯшиш мекардем ки ягон чизи нав барои мактаб барем. Ягон чизе ки нав бошад, мақсад барои ҳамсинфон нишон диҳем. Бисёртар ман барои озмун бениҳоят шавқу зиёд доштам. Я устод доштем, Шоинов Маҳмадовуд будам ва ё забон адабиёт моро дарс медоданд. Баъдан 22 сентябр рӯзи рӯдакихонӣ аст ку. Баъдан устод озмун ташкил кардан, озмуни рӯдакихонӣ. Баъдан ман синфи 8 будам, дугонам синфи 9 буданд.
баъдан иштирок кардем хай якҷоя ҳардуимон. Ман зиёда аз 230 мисра шеъра зиёд кардам, ҷои таърифаш нест. аз устод Рудакӣ. баъдан тарҷумаи ҳоли худашу дигар чизҳо. Рости гап дугона ман намедонам чанд мисра зиёд карда будам. баъдан танҳо як ҷо буд, ду ҷо якум буд. аз синфи 6 боло буд озмун. баъдан иштирок кардем, рости хай ҷои якума ман гирифтам. баъдан хушбахтона баъд ду ҷо буд, як ҷои дигар барои синфи шашум мехонандаига доданд. ростӣ бибинед, вақте ки таҳсил мекардед, ҳангоми ана ҳамин омода кардани чорабиниҳо ё ин ки омода шудан ба он, як рақобат байни шумо пайдо мешуд ё ин ки назарҳои ҳамдигар муқобил пайдо мешуд дар ин ҳолат? бале, барои аслан ман худам бисёр кӯшиш мекардам. ростигам бисёр бахелам будам. кӯшиш мекардам ки аз дигарҳо зиёдтар, умуман дар ҳамсинфам ман бахел будам. ростига баъд тайёр мекардам, агар вай аз ман рӯбардор мекард, рӯи рост мегуфтам ки чаро шумо худтон тайёр намекунедам ё ин аз ман рӯбардор мекунед. бале хеле чизо будан, рақобат мекардем байни ҳамсинфҳо, байни дигар синфҳо. дар минтақаи шумо то кадом андоза ихтилофи назар ё бархурд байни наслҳо дар самти таҳсили духтарон вуҷуд дорад? яъне идомаи таҳсил дар донишгоҳҳо шаҳр ё ин ки дигар макотибҳои олӣ? дар деҳаи мо рости аввал то синфи 4 буд. аз синфи 4 тамом, дигар ягон кас рости мактаби мо то синфи 4 буд охир. баъдан дар минтақаи мо хай мактаб буд. рости ҳеҷ кас намерафт барои хондан. аз сабаби роҳ дур будан? аз сабаби роҳ дур буданам, аз сабабе ки мумкин баъзе кас мушкилӣ дошт дар зиндагӣ, мумкин ки падар модари ваё иҷозат намедоданд ё ин ки мумкин ки боварӣ надоштанд аз фарзандонашон. вақти ҷанг буд ростӣ, ҳатто бисёри шахсҳо ба мактаб мерафтанд, умуман бовар надоштанд ки мо ҳангоме ки ба хона мебиёем, мо дар роҳ чӣ хел мебиёем, мо ба хона зинда мебиёем ё не. аз ҳамин хотир ростӣ намемондам. баъдан то синфи 9 шуд хушбахтона. баъдан ростӣ то синфи 9 мехондам духтарои мо. баъди синфи 9 нахондам. ман то синфи 9 худам хондам. ростӣ ин орзуи падарам буд. аз хурдӣ мегуфтанд ки ман Қурбонбибиро бояд хононам. ман бояд аз мобайни фарзандонам бояд як касро хонам. бародаронам хай ҳозир таҳсил карда истодаам. хуб бибинед, чаро аз духтарон, яъне ҳамсинфони шумо чанд нафар духтар буданд? мо дар як синф 14 нафар будем. обшӣ умум гӯем, дар умуман 14 нафар будем. 6 писар доштему, 8 нафар духтар будем. аз духтарон ҳеҷ кас таҳсил накардааст. чаро? барои чӣ идома надод дар шаҳр ё ин ки дар дигар минтақаҳо? мегӯм ку барое ки падар модарашон намехостанд ё ин ки худшон хоҳиши хондан надоштанд. охир мумкин ки худшон хоҳиши хондан надоштанд, баъдан падар модарам монеъ мешуд, намехостанд ки хонанд. раҳм дорам буд, шароитҳои баъзе кас намерасид ростӣ. лекин писаро дар ҳақиқатан хондан. аз 14 нафар 6 писар, қариб 6 писармон ҳамашон ҳозир дар шаҳр, дар Данғара таҳсил карда истодан. ростӣ аз духтаро ҳеҷ кас нест. ман аввалин шахсе ки ҳозир таҳсил карда истодам дар шаҳри Душанбе, аввалин шахсе ки ҳастам ман худам ҳастам аз деҳа. дигар ягон кас таҳсил накарда истодааст. писаро бисёр ҳастанд, лекин духтарон то давраи ту дохил шуданам як нафар, яъне як нафар тоқа ман будам. бисёр кас дар қишлоқ мегуфтанд ки мумкин аст ки Қурбонбибӣ рафта дар шаҳр хонад, мумкин аст ки баъди ин роҳ кушода мешаваду дигар духтарон омода таҳсил мекарда кистан. гуфтам хеле ақидао мекарданд. яъне вақте ки ту омадӣ дар донишгоҳ таҳсил кардӣ, мана аллакай сеюм курс ҳастӣ, меравӣ ба деҳа, чӣ хел аст назари атрофиён? чӣ гуна шуд? ҳамсоягон ё ин ки ҳамсинфонат падару модарашон чӣ хел ақида доранд акнун? ҳамсинфонам ростӣ мегӯянд, ҳоло ҳам мегуфтанд пеш, ҳозирам мегӯянд ки Қурбонбибӣ кошке ки мо ранги ту дохил мешудему мехондем. падари ҳамсинфонам мегӯянд ки раҳмат Қурбонбибӣ ту рафта хондӣ, ҷуръат кардӣ, аз дасти ту омад. аз аввал рости ҳамсоямон мегуфтанд ки ҳамсояҳо гирду атроф падару модарамро аввал мегуфтанд ростӣ ки духтар хонда чӣ мешавад?
намонен хондан чӣ ба мехонад мегуфтанд. лекин рости падари ман гапи ҳеҷ касро гӯш намекард, барое ки падари ман аз хурдии ман орзу мекард. Ман худам аз хурдӣ кӯшиш мекардам, орзу мекардам ки ман бояд хонам. Ман ҳатто гирья зора мекардам падарамро ки ман бояд падарҷон хонам. Ман ин қадар шаб рӯз кӯшиш мекунам, чашмам аз хондан сурх мешавам. бовар кунед, ман мегуфтам дадам ки барои чӣ ман меҳнат мекунам, шумо маро намемонед хонда, чӣ ба гирди атрофи хел мегӯям шумо қабул мекунед, шумо қабул накунед, ман бояд хонам мегуфтам. Падарам гапи ҳеҷ касро гӯш намекард. гирду атроф аз аввал ҳам хел мегуфтанд ҳамсояҳо ки намонед хонда, хел баръакс бо бархешон мегуфтанд ки не монен хонад. вақте ки духтар ки хонд дар зиндагӣ азоб намекашад мегуфтанд. хел ақидаҳо мегуфтанд. аксаран вақте ки бошад ҳам синфи 11 ё ин ки 9 хатм кард духтар, ба кадом кор машғул мешавад баъдан то давраи шавҳар кардан? ба кору бори хона, Тамом? руфту чин. бале, ба руфту чин. баъдан рости духтарони мо аллакай ҳангоме ки синфи 11 қадам мемонанд ё ки синфи 11-ро тамом мекунанд, аллакай веёро ба шавҳар метиҳанд. бисёр кас аз бисёр ҷо чаро хостор меоянд. аз нигоҳи ту барои чӣ дар синфи 11 ё ин ки барвақт ба шавҳар медиҳанд? аз фикри ман фикр мекунам ки духтаро худшон намехоҳанд хондан, баъдан падару модарам намемонанд хондан. ба фикри ман намедонам, хондан ягон ҷои бадӣ надорад. баръакс, агар духтар хонад нағз аст, дар зиндагӣ азоб намекашад. вақте ки шавҳар карданд, як тарафи зиндагиро шавҳар мебарад, як тарафи зиндагиро духтар мебарад. хуб, гирифтани квотаи президентӣ ба ту чӣ гуна муяссар шуд? ман ҳангоме ки синфи 11 мехондам, баъдан маркази миллии тестӣ аз 2 апрел ба фикрам оғоз гардид маркази миллии тестӣ. баъдан квотам рафт ба ҷои мо. баъдан падарам мехостанд ки ман донишгоҳи миллӣ гирам. ман худам ҳам донишгоҳи миллиро мехостам. баъдан да квота рости гап донишгоҳи миллӣ нарафт. аз дигар донишгоҳҳо рафтам, ки донишгоҳи миллӣ нарафт рости. ман квота ба наспоридам. баъдан маркази миллии тестӣ ба ҳуҷҷатҳоямро споридам. ҳуҷҷатҳоямро донишкадаи забонҳо ба спорида будам рости. хеле ҷо омехта мекунем ки донишкадаи забонҳо, пединститут, донишгоҳи миллӣ, факултети худамон, махсусан факултети худамонро гирифта будам. баъдан 25 июн гуфтанд ки пешвои миллат ҷаноби олӣ ба ноҳияи мо ташриф меоранд. гуфтанд, ман бениҳоят хурсанд шудам. баъдан 11 ё 12 май буд, ҳангоме ки ман аз дуюм баъс мехондам синфи 11 ба донишгоҳ ба мактаб рафтам. баъд директорамон зан будам, баъд фарёд кардам, гуфтанд ки Қурбон биби, ман мехоҳам ки шумо назди президент ба баромад кунед. гуфтанд, ман бисёр хурсанд шудам. ман орзу мекардам ки як бор аз наздик бо президент рӯбарӯ шавам. баъдан ман баъди дарс бо додарам ҳамсӯҳбат шудам. баъд падарам розӣ шуданд, гуфтанд ки майлаш. баъдан директорам фармон доданд, гуфтанд ки Қурбон биби, ту аз ҳозир нав суханота масъала чизе ки гуфтанӣ ҳасти омода кардан гир. гуфтанд он қадар муҳлатам намонда буд. ба фикрам 1 ҳафта ё 2 ҳафта мо тайёрӣ дидем. яъне гирифтани квотаи президентӣ ба ту ҳангоми сафари президент муяссар шуд? бале, ман баъдан дар назди президент муҳтарам ҷаноби олӣ баромад намудам. бо дастгири ваё ман ба донишгоҳи миллӣ дохил шудам. ваё маро пурсиданд ки шумо ба кадом донишгоҳ дохил шуданӣ ҳастен. ман пешниҳод кардам донишгоҳи миллиро, факултети журналистикаро. баъдан бениҳоят барои ман як рӯзи фаромӯшнашаванда аст. ҳангоме ки амин рӯз барои ман дар ёди ман мезанад, ман як рӯзи аламовар ҳастам. гӯем ман бениҳоят рӯзи аҷоиб аст. ҳангоме ки баъдан президент маро дохил кард, ман аз хурсандӣ падарамро оғӯш кардам, гирья кардам. баъдан он вақт дар хонаи холам истодам. ман синфи 10-11-ро дар минтақамон дар ноҳия истодам. дар хонаи холам давом додам 10-11-ро. баъдан хона омадам, хонаи холам бечора бо румоли сафед, ҳамсояҳо хешу табор дар кӯча маро интизор ки Қурбон биби ояд, мо ваё табрик кунем гуфта. то ба шаҳр омадан бо кадом бархӯрдҳо рӯбарӯ шудӣ? буданд ҳолатое ки атрофиён умуман гапи нодуруст мезаданд ё ин ки туро аз роҳи хонданат бармегардонданд?
аз ҳамин ҷиҳат фикри ту аз хондан монда буд ё не ҳамин хел ҳолатҳо шуда буд? бале ҳолатҳо шуда буд. Ман якум курс будам, мерафтам, бархе кас мегуфтанд ки Қурбонбибӣ хондан мушкил аст, ту ин қадар азоб мекашӣ, намехондӣ, нағзтар буд. Мегуфтанд маро баръакс қаҳр мекард, мегуфтанд ки не хел накунед, хондан ман ба маъқул аст, хондан ҳеҷ мушкилие надорад. Мегуфтанд не, ман баръакс бо кӯшиш мекардам ки баръакси онҳо ман кӯшиш мекардам ки бо зиёдтар хонам, Яъне зиёдтар фикри- худамро нишон диҳам ки хондан ягон мушкилие надорад. Агар вақте ки ҷавон хондан хоҳад, инсон вақте ки агар шавқаш ояд хондан хоҳад, вай ба ягон мушкилӣ дучор намешавад. Хондан барои вай мушкилӣ ҳам намешавад. яъне фикри онҳоро ба хондану баръакси ҳоли худ бармегардад. Бале. дуруст. Дар аксар маврид баъд аз омадани духтарони деҳот ба шаҳр, дар ҳаёт ва тафаккури онҳо тағйироти куллӣ ба вуҷуд меояд ё дигаргуние ба миён меояд ки онҳо тамоман худро дигар ҳис мекунанд. Чӣ дигаргуние дар ту ҳаст баъд аз оне ки ба шаҳри Душанбе омадед? бале, дигаргуниҳои зиёде ҳаст. Ман омадам ҳангоми ба шаҳр, ростӣ ҳеҷ чизро намедонистам. Ман аз хурдӣ ман бисёр тарсончак будам. Ростӣ он қадар намедонистам шаҳрро. Баъдан ростӣ ҳангоме ки дар трибуна, дар назди ҳамкурсон, дар назди устод ҳангоме ки мебаромадам, маро як ҳиссиёте гирифтор мешуд. ҳама чизро метонистам, лекин метарсидам ки ман бароям мумкин ягон ҷоро хато мекунам, мумкин ки ман намедонам. Ростӣ бо дастгирии ҳамкурсонамон, бо маслиҳатҳои калонтаро ростӣ баъдан мебаромадам, баромад мекардам. баъдан дигаргунӣ зиёде ҳаст. ҳангоме ки ба шаҳр омадам, бале, дигаргуниҳои зиёде шудааст. ман бисёр чизро омӯхтам. чизе ки дар қишлоқ намедонистам, омада аз шаҳр аз худ кардам. шаҳр ҳамин ҷое ҳаст ки барои зиндагӣ туро тайёр мекунад. вақте ки мо умуман барои зиндагӣ тайёр нестем, мо ҳеҷ чизро намедонем, омада дар зиндагӣ дар шаҳр омада чӣ мекунем? Аз худ мекунем. Масалан, мо дар қишлоқ вақте ки ҳастем, мо як тайёрахӯр ҳастем. гӯимо мешавад вақте падар модар барои мо ҳама чизро тайёр мекунад, мо тамом рафта мехӯрем, тамом. вақте ки шаҳр омадем, худамон сомон меёбем, пул меёбем, мехонем, азоб мекашем, баъдан зиндагиро мефаҳмем. яъне дар фикрронӣ яъне хислати ту, одати ту аллакай дигаргуна. бале, дигар шудааст. бархе аз калонсолон бар он назаранд ки духтарҳо хонда чӣ мешаванд? Мурда мехононӣ, шавҳар карда меравад, фоидааш ба мо намерасад. ба ин ақида чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? ман ба ин ақида гуфтанӣ ҳастам ки бузургон хато мекунанд, махсусан падармодарон. агар падармодар хушбахтии фарзандашро хоҳад ку, ҳеҷ гоҳ ин суханҳоро намегӯяд. баръакс, агар духтар хонад ку, беҳтарин мешавад. вақте ки зан, модар, духтар савод надорад, дар оянда фарзанди худашро чӣ хел тарбия мекунад? фарзандаш аз вай чӣ ибрат мегирад? ҳеҷ чиз намешавад. агар духтаро хонанд, ман фикр мекунам беҳтар аст. ман махсусан худам кӯшиш мекунам ки баъд аз хатми донишгоҳ як намуде кунам ки худамро ба деҳам нишон диҳам. онҳо хай дар деҳамо чӣ мушкиле аст, чӣ проблема аст, ислоҳ кунам онҳоро аввал, баъдан нишон диҳам худамро ки чаро духтаронро намемонанд хонда. худамро нишон медиҳам ки онҳо баъд аз ман, яъне ту ҳамчун намунаи ибрат ба онҳо шавӣ. ҳамчун намунаи ибрат ба онҳо шавам, онҳо омада хонанд, таҳсилро давом диҳанд ки ягон гандагӣ надорад хондан барои духтар. махсусан вақте ки духтар хондагӣ бошад, зиндагӣ чӣ хел ширин, гуворон мегардад ба фикри ман. ҳолатҳое ҳастанд ки духтаронро барвақт ба шавҳар медиҳанд ва омода набудани онҳо бисёр вақт ба ҳаёти мустақилона яке аз сабабҳои вайроншавии оилаҳои ҷавон мегардад. оё ин ба таҳсили духтарон низ ягон рабт дорад ё духтарон танҳо кору бору зиндагиро аз худ кунанду бас? чӣ бояд кард ки роҳи ин мушкилӣ гирифта шавад? яъне барвақт ба шавҳар додани духтарон ба худи таҳсил рабт дорад ё идома надодани таҳсил? хай духтарон аввал гирем, агар духтар бояд ҳамаи кору бори зиндагиро аз удааш бояд барояд. ҳамаи кору бори зиндагиро, баъдан хонданро. ростӣ вақте ки духтар шавҳар мекунад, аммо писар ёки сурхуштоман духтарро ба як умеде ба хонаашон мебиёранд ки мо
онро келин кунему мақсад дар синни пиримон моро дастгирӣ кунад, барои мо як пиёла чой диҳад. Вақте ки духтаро шавҳар карда мераванд, ростӣ ягон корбор аз дасташон намеояд, ягон ҳунар надоранд. Хай ростӣ чӣ хеле ки мо ина тасаввур мекунем, фикр мекунем ки чӣ хеле ки духтаре ки нав дина мактабро тамом кардаасту ҳушаш ба бозию дигару дигар чиз аз ҳеҷ чиз хабардор нест, не ки падар модар имрӯз хеста онҳоро ба шавҳар медиҳанд. Ин бениҳоят бад аст. Аввал бояд модар духтарашро тарбият кунад, тамоми кору бори зиндагиро барои ӯ фаҳмонад, нишон диҳад, баъдан ба шавҳар диҳад. Фикр мекунам. ҳамчун як ҷавон барои монеа нашудани дигарон ба таҳсили духтарон аслан деҳотӣ чӣ пешниҳоде карда метавонӣ? Масалан ҳастанд на ин ки падару модар баъзан аст бародарон низ монеа мешаванд. бале, дуруст қайд кардед. Ман рости гап вақте ки ба донишгоҳ дохил шудам, бародари худам ростӣ намехостанд ки ман хонам. барои чӣ? намедонам аз чӣ сабаб буд ки мегуфтанд ки Қурбонбибӣ нахонад, ё ин ки намедонам аз сабаби шӯхӣ кардан буд, ё ин ки намедонам фикрашон чӣ хеле буд, маро ростӣ намехостанд ки ман хонам. Баъдан падарам мегуфтанд ки чӣ ба Қурбонбибӣ истеъдод дорад, мехоҳад хондан, чӣ ба намемонад хонад, монед хонад, таҳсил кунад, давом диҳад, мегуфтанд дадам. Баъдан ман барои духтарони деҳот тавсия доданӣ ҳастам ки баъди хатми мактаб оянд дар шаҳр, чӣ ки дар шаҳр бошад ё ин ки дар минтақаи худ бошад, супоранд, дохил шаванд, донишгоҳро хонанд, баъдан ба шавҳар бароянд. Вақте ки донишгоҳро хондӣ, вақте ки инсон саводнок бошаду хонад, ин ягон зараре ба худаш надорад. Ин баръакс ба фоидаи вай аст. Фикр мекунам. дар оянда чӣ орзую нақшаҳо дорӣ? дар оянда ман орзу дорам ки аввал орзу дорам ки донишгоҳро бо баҳои хубу аъло, бо сари баланд хатм кунам ки падару модарам маро бо як умеди неке ба ин шаҳр мондан барои хондан мегӯянд ки агар шахсеро ки ноумед кунӣ, гӯё ки вайро хиёнат кардагӣ ҳастӣ. Мегӯянд ман мехоҳам ки пас аз хатми мактаб рафта дар минтақаи худамон кору фаъолият кунам. Ҳарчи мушкиле ки дорад, ҳарчи масъалае ки дорад, то ҷое ки аз дастам меояд, ман мехоҳам ки ҷони худро барои ватанам фидо намоям. Ҳар чие ки аз дастам меояд барои онҳо кунам. Як саҳми худро барои ноҳиямо гузорам мехоҳам. Баъдан чӣ хел гӯям, ба дигарон намунаи ибрат шавам, ба дигарон нишон диҳам ки духтари деҳат дар шаҳр рафта тафаккураш чӣ хел мешаваду чиро меомӯзаду духтаре ки намехонад чӣ хел мешавад дар деҳот. ҳозир технологияи ҳозиразамон истифода бурдан ин ба ақидаи бархе аз ҷавонон ғайриимкон аст истифода набурданаш. Бале. Чаро телефон дорию шабакаҳои иҷтимоӣ не? Ростӣ ман он қадар ба шабакаҳои телефонӣ аҳамият намедиҳам. Иҷтимоӣ? Шавқи зиёдам надорам. Бисёр касо шавқи зиёд доранд. Ростӣ ман шавқ надорам. Ман бисёртар шавқ дорам барои китоби бадеӣ, барои ягон чизе ки интерес мебошад. Яъне ин вобастагӣ дорад ба он имконият, ба он маҳдудиятҳое ки ту дар деҳа буд. Аз ҳамин вобастагӣ дорад ҳозир истифода набурдани шабакаҳои иҷтимоӣ аз тарафи ту? Ростӣ ман то синфи 11 умуман то синфи 11 умуман телефон надоштам. Телефон умуман истифода намебурдам. Ростӣ баъдан хай якум курс шудам, якум курс як семестр гӯем, як 4 моҳ ман телефони Nokia Blender дастам доштам. Ростӣ баъдан хай айдем семестр аллакай телефон соҳиби телефон шудам, телефон гирифтам. Шабакаҳои интернетӣ рости истифода намебарам, барои ки шавқ надорам. Намедонам аз чӣ сабаб бошад. Не ки истифода бурдан хуб аст. Вақте ки истифода барӣ бисёр навгониҳои нав, бисёр чизро аз худ мекунӣ. Нағз аст, лекин кӯшиш мекунам ки мин баъд истифода барам. ташаккури зиёд барои як суҳбати гуворо. дӯстони азиз, ин нашри навбатии подкасти маро бишунав буд ва меҳмони мо Қурбонбибӣ Холназарова, донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва дорандаи квотаи президентӣ.
подкасти маро бишунав аз ҷониби журналистони зирамедия омода мешавад ва дар нашрҳои минбаъда низ мо оид ба мушкилоти наслҳо хоҳем гуфту бо мутахассисони соҳати гуногун барои дарёфти роҳҳои ҳалли ин проблемаҳо суҳбат хоҳем кард. фаромӯш накунед ки ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе подкасти мо дар платформаҳои зирамедия бахусус дар фейсбуку инстаграм ва телеграму ютуб нашру паҳн мешавад. дар ҷомеаи имрӯза ба таҳсил ва кору фаъолияти духтарони деҳот набояд монеа шуд, балки ба онҳо то қадри имкон шароити мусоид фароҳам овард, то дар ҳаёти минбаъдаашон мушкилӣ накашанд. оя дуруст аст? бале. мо интизори фикру ақидаҳои шумо ҳастем. бо шумо будам Фаридун Холбоев. то нашрҳои минбаъда, худо нигаҳбонатон.